در خاک سیاه شهید خونی کفنم، یک بلبل پر شکسته انجمنم. این غصه که در سینه من خانه کده وای، سرمایه و میراثی پدر جانی منه. این غصه که در سینه من خانه کده وای، سرمایه و میراثی پدر جانی منه. ما صدقه جسم و چاک چاکی تو شبم وای، ای کاش پدر سبزه خاکی تو شبم. ассалому алейкум дӯстони меҳрубони ман, подписчикои канали ман, хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Иҷода боша булочка каристам. маҳсулоташ боша 100 грамм оби ҷӯшак, 200 грамм шир дар кора, ширмонам гарм бошада, 1 қошуқ сливични масла дар кора, намак дар кора камтараку, 1 қошуқ дрожжу орд дар кора. ҳамаи маҳсулотои дрӯнша меандозем, баъд хушрӯ карда мешӯрем. хамири булочка бояд сахт нашӯремда, камтар барои воздушни мулоимак омаданаш камтар сустар мешӯрем. баъди хамири булочка тайёр шудан, баъд камтарак роғани алейна бо даблош мерезему, бо камтараки дигар мушт мекунем, барое ки хамир да даст да мукарсончамон начаспада. ман рости рецепти булочкая чанд намуд мекунам. гоҳ намудашда тиқ меандозум дар рецептош, гоҳ ташда намеандозум. баъди хамири булочкаро шӯридан мемонем 1 соата 2 соат дам мегирад то расиданша. баъди расиданаш ба ма гирифтум и булочкаи шӯридагима ба 2 қисм тақсим кардум. баъди 2 қисм карданаш бо камтараки дига мондум дам гирифтак. баъд тунук мекунем ша. баъди тунук кардан баъд сливични масла мешакем. сайр роғанаки хушрӯ мекунем ша. ай болош шакар мерезем. шакарша бисёр тарак мекунем ки вақти ам пухтанашда шакар ҳуй мекунам иглакои булочкарада. баъди шакар карданаш баъд ай болош мак мекунему, ба хушрӯ кардан мепечунем. баъди печунда шудан ранги зволаи самбуса ба мебурем ша. камакак тунук мекунем, дар лист мемонем я 30 минути дига. баъди вай баъд тухм карда дар духовка пухта гирифтан мегирем ша. در خاک سیاه شهید خونی کفنم، یک بلبل پر شکسته انجمنم. این غصه که در سینه من خانه کده وای، سرمایه و میراثی پدر جانی منه. این غصه که در سینه من خانه کده وای، سرمایه و میراثی پدر جانی منه. ما صدقه جسم و چاک چاکی تو شبم.
дӯстони меҳрубони ман, иҷора боша ширкати Атомира ба шумо тавсия додистам. Дар ширкати Атомӣ кори беҳтаринай. Дар 6 моҳ 1 маротиба харид мекунен. Дар 1 сол ҳамагӣ 2 маротиба харид мекунен да? Айзванитон намеғалтен ва балҳои шумо намесӯза. Шахсоне ки кор кардан мехоҳен ба рақамҳои рӯи экран буда нависен. Марҳамат. Ассалому алейкум, дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Фотиҳа Шаронский, мастери ширкати Атомӣ. Дӯстони азиз, ҷамъ омадои моро дар Россия ҳаматон диден ва шоҳиди ҳамин гаштем ки ба наздикӣ ширкат дар Тоҷикистон кушода мешавад. Чӣ хеле ки медонед, ҳозир мо дар филиалша мекушоям. Касоне ки кор мекунанд ай Тоҷикистон маош мегиранд дар картаҳошон ва боршона доставка мекунад ширкат. Баъдан баъди ягон 6-7 моҳи испитательный срок мора санҷиш мегузаронанд ки товарообороти мо поён нашава. Агар баъд мо дар офиси калон мекушояд. Лекин ҳамиш хуб ки мо аллакай метавонем маошҳомона гирем ва доставка ҳам то дар рӯи хонамон ройгон шавад. Барои ҳамкорӣ дар ширкати Атомӣ ба рақамҳои мо бинависед, мо шумода бо пурра мефаҳмонем. Инаҷада баъди 30 минут блочкамона бинед чӣ қадр шурӯъ дам гирифта. Баъд тих мекунему дар дараҷаи 300 градус мепаземша. یک بلبل پر شکسته انجمن‌های این غصه که در سینه من خانه کرده инаҷада бошад духтаро блучкои макадаги тайёр шудан. Ҳам хемулоими хушрӯ кову как омадагӣ буданда. иҷада боша ман ту кадагӣ будам иқак ишам хай навор кардам хонамдаки меҳмон ки будак тарзи тайёркуниша намонда будам. Дар влогом ҳастай дӯстони меҳрубон. иҷада боша магазини ҷило рафтагӣ будем. Яда духтарак савол дода буданд дар влогои пештарам ки ҳамин чизои випичка пастунае ки ҷо мегирад. Духтаро инами ҷило фақат ман харид мекунам. Марҳамат кунед хай камтараи навор кадагӣ мешам тамошо кунед. инаҷада боша мо харид кардем буромадестем. Хайр дӯстони меҳрубонтон аввалҳои оянда худо нигаҳбони мо ва шумо бошад.